уж бачай холатай, иш ҳамсояи момад. Ма ба вора ки будам шофёри атат? Исмаил МБ солои сол моқати якдигар паси сар 100% ба боварӣ гуфтӣ ки мекунам да ту 100%. Шон MC ҳамин сол бас мекунад репхонира? не бас мекунам ба фикрам. салом алейкум, хуш омадед ба канали рэп портал и барномаи Куча. Агар шумо хоҳем 20 сомон кор кунен, дар рақамҳои зери видео муроҷиат кунен ва шуморо мегӯянд чӣ бояд кард. Имрӯз мо шаҳрвандоро мепурсем чӣ ва ё медонанд ай бураи рэп ва ай бураи рэперу. рафтем. акнун барои рехтани мӯи сар, барои ғавз кардани риши худ, барои сафедшавии пӯсти бадан ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан. Шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадатон паст асту мехоҳед қади худро баланд кунед. ҳамаи ин мушкилиҳо роҳи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. Доставка дар шаҳри Санкт-Петербург ва Москва дар муддати 24 соат ва дар дигар шаҳрҳо бошад аз 2 то 3 рӯз. агар аз номи канали мо гап занед ба шумо ҳатман тахфиф када мешавад. салом алейкум. алейкум. номи шумо? Қадриддин. Қадриддин, шумо рэп гӯш мекунед? Ова. Кира бисёртар? Ралик. Ралика? Ман шумо дози як ками мисраи рэпа мехонам, шумо бояд бигӯед мадаки вай кияй. Хоб? уж бачай холатай, иш ҳамсояи момад. Ма ба вора ки будам шофёри атат? Shon MC. Ай. Точно муай? Ова. Каме фикр намекунӣ? Не. бой додӣ бахаш дод чораи. раҳмати калон барои иштирокат. салом алейкум. алейкум салом. номтон чӣ нака? Фарҳод. Фарҳод, хуб. Шумо рэп гӯш мекунед? Кам. Можно узнать, какой рэп? В смысле какой? Таджикский, зарубежный? Таджикский тоже слушаю иногда. Хорошо. Набоша ман шумо доз як текста мехонам. Шумо бояд мада бигӯед ира ки хонда? Кадом рэпер, аввал якум савол, дар рэпош бисёр сабр мега? Тоҷико? Именно номиам рэпера. Сабр. Вай рэпер бисёр истифода мебара ҳами калимаро дар суханош. Исмаил. Нет. Барон. Нет. ха хуб, дар ҷавоб дода натонистед. Набоша ман шумо дози як тексти як рэпера мехонам, шумо аввал мада ба русӣ тарҷумааш кунед. уж бачай холатай, иш ҳамсояи момад. Ма ба вора ки будам шофёри атат? Чӣ хел буд якум гапаш? уж бачай холатай. Тот сын твоей тети? иш ҳамсояи момад. Этот сосед твоей бабушки. Ма ба вора ки будам шофёри атат? Ма ба вора кем был? Я для них кем был? Шофёр отца? Или да. Можно узнать, шумо кадом рэперро бисёр гӯш мекунед? Ман намедонам ки мақулае. Инаи вай мақулае. Тоҷиков. Инаи лендай. Хезе авлод. Байдуш намедонам дар ҷоя. метавонӣ ядазам мисраша бихонед? Не, нами. солои сол моқати якдигар паси сар 100% ба боварӣ гуфтӣ ки мекунам да ту 100%. Та дарди сари мада дармон, неки ишқи дуда паси дармон, неки ман неву ба ту пушаймони пасчи ба та пасти ба ти панне ганагор нестад. Супер, я не ожидала. Шумо значит фақат ленда гӯш мекунед? А можно узнать, вы кого еще знаете? Тоҷикоя фақат ҳамин лен. Фақат тоҷик? Окей, хай Исмаил хай вақтш меда. Но в основном пока что ҳозир ҳамёс боли хеле вай продвижение дорам да чем дигаро. Бихай Карлион ба шунавидагиму неки у қана шинос нестум қати вайшон да. Шерошон. Азиёт кадаги нест? Не, азиёт кадаги нест. Хуб, шумо да махлуд шид баромаемо? Зур. Не. Ягон чӣ гуфтанӣ ҳастем дар бораи барномаи барои дигар одаморо? Дар чам хел продвигация кардан гирем да. Сол то сол бисёртар чиз истам хели барномаҳо. Хай насиб бошад. Тамом гап мешад да. раҳмати калон барои иштирокатон. раҳмат. Ассалому алейкум. Ва алейкум барсалом духтари хонуми зебо. Мумкин номи шуморо фаҳмидам? Бахаҷон, яъне Бахаҷон красавчик дар Инстаграм ҳамон хела.
бахаҷон красавчик. Хуб, шумо рэп гӯш мекунен? Рэпи чӣ хеле? ман рэпи фалакӣ гӯш мекунам. Яъне фалак гӯш мекунен. Хаҷ гап не. Ман шуморо ҳозир яду савол метем набошам. Агар мисол арӯстон яке рэпер боша, шумо чӣ хеле вай мекунен? Реаксияи шумо гароҷи арӯстон да? Вот рудим ничо қабулш мекунем ба шарте ки ранги шумо хушрӯ боша. Рамати калон. Например, яке арӯстон, например, шуморо бига ки ман мехоҳам ки ту рэпер бошай, шумо хотири арӯстон мешен рэпер? ман минам савола доден ҷавоб додам, правильно? ба шарте ранги шумо хушрӯ боша меша. Рамати калон, как приятно. Набошам шумо даози як текста мехонем, шумо просто бигӯен ами рэпа гӯш кардагӣ ҳастен ё не? Мумкин якиш навида бошем. Уш бачаи холатай, иш ҳамсояи момад. Ман ба вора ки будам? Хорошо. Ман ба вора ки будам? Шофёри атат ки хондагиай? афсӯс мутаассифона ман ҷавони харид 18 сола нестам ки харид музика гӯш кунем. шумо ма устодои санъат гӯен ман гӯм ки нехарид ки хондагиай. Хай меша фикри шумо фаҳмида ки барои чӣ шумо рэп гӯш намекунед? бале барои он ки рэп любитель дорад, правильно родной? ман любители фалакам. мақсад можно скажу? хадорамати спонсаи зафар нозим одина ошим ана мия ма адуши гӯш мекунам ва роҳат мебарам. Шумо значит мадад не совпадает мадад, барои ки ман ухари бачаи уличини нестам. ту медонӣ хит карден ба фикрам. шумо значит ман уличи пацан нестам ки рэп гӯш кунам. беҳтар шумо классика гӯш мекунед? да типа того ба асалчаби би чамакон раҳмати савол ҷавоб мекунем калон. не саволот на те охи и айбураи рэпа шумо ки рэп гӯш накунен. Меша хай точка зрения шуморо фаҳмида насчёт рэперо. Шумо чӣ дар бораи вой фикр доред? хай каму как рэпери хича мехона, фалак хича, тӯёна хича. панҷа як намеша, красавица моя. ман вора ҳичи намегӯм. лекин ман гӯш намекунам. ҳама медонам бахай красавчик гӯш намекунам. лекин айво воҷаё. раҳмати калон барои иштирокатон. хеле шод будем ки шумо дар барномаи мо иштирок кардем. раҳмати калон. ассалому алайкум. ва алайкум. мумкина номи шуморо фаҳмидан? бобоҷон. бобоҷон, хуб. бобоҷон, шумо рэп гӯш мекунед? кам ки рэп бештар гӯш мекунед? акай барона. акай барона, хуб. значит шумо рэп гӯш мекардем. набошам шумо доз як савол метем. кадом рэпер бисёр сабр мегӯяд дар рэперош? рэпош? барон. хорошо подумали? да. точно? это райкл. да. ҳеҷ гап надорам. набошам шумо доз зиятай дига мехонам. шумо мада бояд бигӯен ки и кияй? уш бачаи холатай, иш ҳамсояи момад. ма ба вора ки будам? шофёри атат. уш бачаи холатай, иш ҳамсояи момад. ма ба вора ки будам? шофёри атат. ман чӣ бугум бояд? ки хондагиая? не знаю. хай дили худам бугум мешава ягон риск кунам хе. например фикри шумо ки хондагиая? ралик. тамом? бо ягон тараку бугем мебре? не падон кани хитом бугем шакия. ба 84. аки як саволи дига ба шумо. шумо чӣ фикр дорен? Shon MC ҳамин сол бас мекунад рэпхонира? не бас мекунам ба фикрам. мекунам. можно фаҳмидам барои чӣ? барои хай бас хаям қадар хон чӣ як кора дига. ҳаҷ мерава. ба фикри шумо ки бас мекунад значит. шумо зиқ мешавад агар вай бас кунад? ман барои хирсам мешавам бас мекунам ӯ. барои ки бас якам қава хон чӣ фоида дид? чӣ? хай бас кунад айпад зиндагӣ шава. я ами кори зиндагӣ шава гуфти гапо. ягон способ дига хекада. чӣ ваем нада мо хелаки бояд типа бас кунад барои чӣ? не хе зур мехона хак овоз маҳорат дора не ки бас кунад хак. чӣ вай надар? ва чӣ хе? ба фикри шумо ки тамом? не бухона дарсе. 50 Cent ба фикри Shon MC да калона ку? калона о не ки хай вай 50 Cent вел ҷаҳон мешиноса па.
хай гуфти гапо уҷа ҷаҳон мехоҳад ки ҳам фифтлен дарсе бо шерхонада то чӣ тани веш ҷаҳони тоҷикистон ҷавоб додасти хай это моё мнение мнение хитонай просто да фаҳмо шумо ай рэперо бо кира мешиносед мумкина фаҳмидан баха 84 Насер Исмаил барон ҳамин легендаи рэперои хеле оз бисёр шидаги рэперо шапа хай легендо кия легенда бо кия нехаем қавдамо ма гуфтум да который вы слушаете раҳмати калон барои иштирокатон хорошо раҳмати калон ассалому алайкум Салому алейкум. номтон чӣ Зафар. зафар хуб зафар шумо рэп гӯш мекунед Рэп? О, кам. мумкина фаҳмидан кира бисёр гӯш мекунед Shon MC. Shon MC хуб навшана якум савол ай барои Shon MC шумо чӣ фикр доред ҳамин сол Shon бас мекунад рэпа Ба гуфти худаш о бас мекунад ҳамин сол. шумо чӣ фикр доред Ба фикрам не бас кардан нест ҳамин ютуб ҳамин чӣ кор мекунад ба фикрам бас кардан нест ай пеш бурдан я мехоҳем ки бас кунад рэпа не мо нам хондан мегира кам гӯш мекунем амро асабо ором мешава рэпаш значит Shon MC шумо шунавиден мухлисотона ки ваё намехоҳанд ки шумо бас кунед рэпа так что учтите набоша ма шумо дар як савол метем ҳаму рэпера шумо бояд биёвен кадом рэпер бисёр дар рэпош сабр мега сабр Shon MC видно ки мухлиси шонен не кай вай Shon нест бисёр сабр мега дар любой трекш меша шунавида ки вай сабр гуфтаги ҳамин калимаро бисёр истифода мебарад вали сабр ҳамин Shon MC мега бисёр сабр бисёр дар трекош райкл мега райкл ма фақат райкл мегум посоз намедонам мекунам неки рости набоша ма як текста мехонам ози шумо да шумо бояд мада бигем ки кияй ки хондаги амира меша уш бачаи холатай иш ҳамсоям омад ма ба вора ки будам шофёри атат MEB не шумо да хай як подсказка дига ма ози треки як рэпера мехонам бо амура камакакша мехонам духтарак номи дуюми девона Shon MC баха 84 пештара треки хондагимам якум шохи хондам наёфтен димша ира ҳама гӯш кардагиам бояд махкам шумо тезтар меёфтен какша гуфтен ай нафаҳмидем шумо да махсус шид барномаи мо 100%. ягон чӣ гуфтани ҳастен дар бораи барнома дига одамода ягон совет не барнома ягон чӣ гуфтане барномаи созай мақсад ягон кадиш бия иштирок кунам мақсад ягон раҳмати калон барои иштирокатон раҳмат ассалому алайкум Салому алейкум. номи шумо Номи ман Сулаймон. Сулаймон хуб мумкина фаҳмида Сулаймон шумо рэп гӯш мекунед Не рости. аз рэперо кира мешиносед Ай хе ягон таша намешносам на чи вообще рэп гӯш намекунам. шунавидагиам нестен номи ягон рэп Ака шунавидагим мақсад Shon MC у хай нами чим фаҳмидагим а так на гӯш мекунам на шумо да маъқул нестай вообще шояд вообще на рэп гӯш мекунам на ҳамин рэпа вообще на гӯш мекунам на одамоша медонам мумкина фаҳмидан барои чӣ ҳастай ку хай мнен ягон чун мумкин ам аввал гӯш кардаги нестам шумо дар рэпи тоҷикӣ маъқул нест вообще дарам пешам ҳамин хидам ҳамин аввал чун барои чӣ ман намедонам маъқул нест гӯш намекунам хидам рэпи ака мумкин мора ҳамора мумкин мегум ки бикушед ма гӯш дар пеши ма намонед гуфта намемонам рэпи хориҷа кира рэпи хориҷа айҷо фаҳмида ҳамора шумо дар маъқула хонданои вай хай просто дар мемона бо мақсара шумо мненияша хондани вайро намефаҳмеку не мефаҳмем хай ака шояд барои музикаш бошад барои ҳамон ки хай кам амора гӯш мекунам
А так, не, вообще херед маъқул нест. раҳмати калон барои иштирокатон. раҳмат. ба ҳамин барномаи мо ба охир расид. ин буд барномаи куча. агар шумо хоҳед бисомон кор кунед дар рақамҳои зери видео муроҷиат карда ва ба шумо мефаҳмонанд чӣ бояд кард. хай